Озиам кас несте бародарон, кадоме хушомадед ва кадоме ки баъди прямои эфир пахши мустақил видеоро тамошо мекунам. Шумодон салом алейкум. Видео дар канал сохранен мешавад, так что кадоме агар ҳозир шанс надошта бошад, пагаё пагаи дига будроя тамошо кунам. Салом алейкум бародаро, салом алейкум ҳаматонда, мухлисони Барселона, мухлисони беҳтарини дунё. Хеле боз ки дар канал прямой эфир набуд, бисёриҳо навиштам мара дар Инстаграм, дар бисёр ҷо навиштам ки ака прямой эфир ка шумо ваъда кардем ки дар 2 ҳафта 2-3 бор мекунем. Хай вақт набуд, ина вақт кишид. Мехоҳам хати шумо 1-2 масъалаи Барселонаро ҳал кунам. Баъд дар бораи одамое ки савол доранд дар бораи Барселона дар 1 ҳафтаи охир чӣ рух додаист, кадом одамое ки нофаҳмоанд дар саволҳои он бародаро то ҳадди имкон ки медонам, то ҳадди имкон ки хабар дорум, дар он саволҳои он бародаро ҷавоб метавам. Ҳаматон хушомадед бародарон, ба ҳаматон салом. Одамое ки дар ғарибиянд, саломи адени даъво. Одамое ки дар Тоҷикистонанд ки дар ҳоҷози пандемия рафтсай, худо қувватон мета. Бародарон худтонро нигоҳ кунед, наздикотонро нигоҳ кунед, ба эҳтиёт шавед бародарон. Ана коз дар бораи 1-2 савол ҳоз мехонам, баъд пешакӣ мегӯм бародарон. Бародаре ки ҳоз бо медроянд, ҳаматон дар пешакӣ мегӯм ки ман саволи ҳаматонро хонда наметавонам. Бе чизда ҷо бисёре давом менависанд, кадомаш дар чишмон ғалта ҳамро мехонам. Агар дар чишмон ки нағалҷан саволи шумо дар блог ки боша, бо ай сар нависен, иншоалло мебинам, мехонам. Баъд саволе ки як бор ҷавоб додам, як бор ҷавоб метавонам. Дин бора кадоме нависед ҷавоб наметавонам, хафа нашавед, барои ки баъд тамошо кунем прямои эфира, ба ҳамаш мешавад. Дар бораи травмаи Месси бародар навистай, Месси 94, дар бораи травмаи Месси навистай. Бародарон, дар канали 11 бозингар видео карда будам ки Месси тибқи ҳамон маълумоти Mundo Deportivo бозӣ карда наметавонад рӯзи 16 июн бо Малёрка. Дина хондум ки травмаш лёгкий будай, осонак будай ва ҳуқуқи бозӣ карданам дар Малёрка дар бозӣ мумкин соша гап дае. Агар тренер агар рисковат накунад, сараш ната, мумкин бозӣ накунад. Агар ки худаш бихоҳад ки бозӣ кунад, тренер мумкин будроша бозӣ кунад. Барои ҳамин бо эҳтимоли зиёд гуфти гапҳо ба хелум бозӣ мекунад Месси. Ака Суарес ба зидди Малёрка бозӣ мекунад, нашати Суарес ки аз травма полностью восстановичидагиай дурустай бародар, ба Малёрка тайёрай бозӣ мекунад. Ана ки ман намедонам, агар барое ки чанд моҳ шуда буд бозӣ накарда буд, 3-4 моҳ мешавад уже бозӣ накарда, дар якум бозӣ сараш метавад наметавад, ё мумкин якум Брейтвейта будорад, ё ки Гризманна будорад, баъд аз замина ай ҳафтадум баъд Суареса будорад. Мумкин хеша, ё мумкин ай аввали бозиҳо дақиқо, яке аввали дақиқо агар будорад Суареса, мумкин то охира бозӣ накунад, барое ки якумро ихтом мефаҳмем ки. Баъд саволи сеюмги бисёр бародаро савол доиста ки Неймар меояд ё ки не. Дар бораи Неймари хеле гап мегӯм бародар. Хабар баромад ки ПСЖ мехоҳад 170 миллион евро барои фурӯши Неймар. Барселона дар дани момент ин қадар маблағ надорад. Барои ҳамин ҳозир гуфтушунид манъ карда шудагиай то он вақте ки Барселона бозингара нафурӯша, ягон маблағ кор накунад. Дар саволи шумо ҷавоб додам ба хелум бародар. Дар бораи Неймар гуфтамтон бародарон. Ана Дилшод, худо ба модарат умри дароз, хонамзодааш муборак. Трансфер кай кушода мешавад? Трансфер бояд 1 июн кушода мешид, вале аз ҷиҳати пандемия ки боша намедонам кай кушода мешавад, маълум нест. Ҳама мехоҳад ака трансфери Неймарро пурсидест. Дар бораи Неймар ҷавоб додам бародар. Суарес бо тренери нав бозӣ накардааст. Суарес бо тренери нав бозӣ накардааст. Бозӣ кардагия ба хелум. Месси бозӣ мекунад, Месси бозӣ. Дар бораи бисёре дар бораи ҳеҷ кас савол надаҳад, барое ки мумкин шумо ҳоли хабарро хондагӣ нестен. Дар бораи ҳамин хабар дар бораи Ансу Фати гап мезанам ва дар обложкам Ансу Фати ҳастай. Барои ҳамин обложка дар мон нивишта ки дар бораи ҳамин камака гап мезанам. Ансу Фати дар кадом команда маълум нестай, барое ки дар сомонаҳо навистагӣ нестай кадом командаи топ даста барои Ансу Фати 100 миллион евро пешниҳод кардай. ин гапа сомона бировардагия, сомонаи машҳури Mundo Deportivo испанӣ. Барои ҳамин Бартомео отказ карда ки ба 100 миллион евро фурӯша. Барои чӣ ин кора карда Бартомео? Мумкин хабар дурӯғ боша, барое ки 100 миллион евро ба одаме ки нав бозӣ кардагия, 100 миллион евро дар вақти мушкилии футбол ки ҳоли молияи ҳамаи дастаҳо кам аз пул надоранд, даже ҳатто
оликҳои гуфтгав музди меҳнати футболбозонашон дода наметавонанд ба протсентҳои муздашона кам карданд. 100 миллион евро ба бозигари 17-сола пешниҳод кардан ин дурӯғ аст. Ба фикри ман, ин фикри ман ҳамчун мухлиси ашадии Барселона Бартомеу пеш аз президентӣ шидан интихоби президентӣ мехоҳад рейтинги хича бардора. Барои ҳамин гуфти гапҳо хича ширин кардеста ранги чиворӣ как будто аз ин чиз отказ кард. Ансу Фати дар даст намета. Барои ҳамин хабар ё овоза ё ки дурӯғ аст. Ин хабар 100% боварӣ надорам ман. Мартинез мебиёяд ё ки не ака навистааст. Беҳрӯз ба Киев. Дар бораи Мартинез ам хеле гап мегӯям бародар. Мартинез мехоҳад ба Барселона гузарад. Ин хоҳиши ӯ аст. Ҳозираш бо Интер шартномаша дароз накардааст. Нашод он ки Барселона мехарад ё ки не, барои Барселона пул дар кор барои Мартинез харидан. То он вақте ки Барселона ягон бозингарашро нафурӯша пул надорад. Бартомеу 65 миллион евро 65 миллион евро ҷудо кардагия барои трансфер тобистона. Дар 65 миллион евро намедонам ягон каса харидан мумкин мехари ягон миёна бозингар дар хели бозори трансферӣ. Барои ҳамин 80 миллион евро пешниҳод кард Барселона. Баъд Жуниор Фирпоро пешниҳод кард ба Интер. Ҳозираш Интер на ҳо гуфта на ҳе. Ҳозираш интизорам. Барои ҳамин намедонам ба хиём немега, барое ки Интер пурра пул мехоҳад. Пурра 110 миллион евро мехоҳад. Барселона он қадар пул надорад дар ин момент. Барои ҳамин ҳозирашта ҳамаи чизо хомӯш шудагиянд. Кайки хабар дар бораи Мартинес чи дар бораи Неймар шид, ман якум дар канал видео мебарам бардорам, барое ки шумо якум бифаҳмед. Агар видео нашида бошад, агар хабар набошад накарда бошам, значит хабар нест бародарон. Ман айтай дили худам ягон видео наменависам. ҳамаш сомонаҳо матбуото. Ака барс документални ягон футболиста харида ё не безор шудем дар бораи Неймар Мартинес. Документални ҳозир ягон каса харидагӣ нест. Ай биғарз моҳи январ да Франсиско Тринкао харидагӣ тамом. Ҳозираш ягон каса харидагӣ нест. Каутино чи ака? Дар бораи Каутино беҳрӯз ба Киев бо савол дод. Дар бораи Каутино гап мезанем. Бисёр ҳамин одамо бо савол дестанд дар бораи Каутино. Каутино ҳозираша травма дора, лёгки травма дора. Я ҳафта бозӣ карда наметавонад, мумкин ду ҳафта бозӣ карда наметавонад, я ҳафташ гузашт, мумкин ҳафтаи дигар будро бозӣ кунад, ё ки охиро июнда шартномаш 3 июнда буд мешавад, шартномаи иҷорааш бо Бавария ба Барселона бармегардад, ё ки Бавария агар хоҳад шартномаша дароз мекунад то сезон тамом шудани Бундеслига. 6 бозӣ дигар монда, як бозии дигар монда, ё ки Барселона роиш мекунад. Дар бораи Каутино дар видео пешина ман гуфта будам ки Бартомеу намехоҳад ки дар даста беста. Барои ҳамин тайёра дар дигар клубҳои Премер Лигаи Англия ҳамчун иҷора шуда ё ки фурӯшаша пуррад. Не ки ҳозир дар ин момент ягон кас 80 ё ки 100 миллион евро барои Каутино наметиҳад. Барое ки албиғарз Каутино ки ҳозир Каутино 27 сола ба хиёлам. Ҳозир ба мисли Каутино бозингарои ёш ҳастанд ки прогресси зиёд дорад. Ба монанди Хаверц бисёранда дар Бундеслига, Рашидский дигаро. Барои Каутино ҳеч ка 80 миллион евро наметиҳад. Барои ҳамин Бартомеу агар фурӯхтааш натонад, як соли дигар иҷорааш метавад бо нархи 10 миллион евро. Барои ҳамин хубтараш Барселона ӯро дар даста нигоҳ дорад. Каутино дар сезони оянда ҳам дар Лига Чемпионон ки моҳи август сар мешавад ёрдам метиҳад. Барои Барселона Каутино дар кор аст беҳади бад. Барое ки дар оянда намедонем чи. Дар бораи Лигаи Қаҳрамонон чи шид? Лигаи Қаҳрамонон гуфтаистам ки бародарон моҳи август сар мешавад. Дар бораи Умтити гап зан. Бандаи Аллоҳ савол додае дар бораи Умтити. Барселона хоҳиши фурӯхтани Умтитиро дорад. Хоҳ нохоҳ Барселона мехоҳад Умтитиро фурӯша, барое ки Барселона пул дар кор аст. Аз Умтити боварӣ надорад. Вақти охир бисёр бад травма мегирад. Гуфти гапҳо нақшаи Барселона дар ҳимоя Ланглия, интихоби ӯ дар Ланглия гардид. Барои ҳамин Умтитиро мефурӯшанд. Ҳамин Суарес ай Каутиноро ай Гризман ай Мартинес хуб ай ин се бозингар ягонташ намеша барсида. Бародар садр савол наиста ки Суарес ай ҳамон азура не гап дая ки Суарес ҳамлагари тоза ай девятка меган. Каутино бошад десятка бозӣ мекунад, ба ҷои Месси фораша бозӣ мекунад ё дар ҷои ползаштан бозӣ кардан метавонад. Дар ползашта бисёрта бозӣ мекунад. Аз глубина майдон Каутино бозӣ мекунад. Мехоҳад ки бозиро идора кунад. Барои ҳамин Каутиноро бояд истифода барад. Ака хави тренер мешавад. Дар бораи хави тренер мешавад намешавад,
барои хави тренер шидан бояд роҳбарият иваз шавад. Барои ҳамин то соли 2021 то интихобот нагзарад, то роҳбарият иваз нашавад, хави намеяд. Барое ки хави гуфт ки то вақте ки Бартомеу дар ҳамин ҷоя дар роҳбарияти Барселона президента, ӯ тренери Барселона намешавад. Барои ҳамин ҳама интизоранд ки роҳбарият иваз мешавад, Бартомеу меравад, ё Лапорта меояд, ё ки дигар одами ки дар номзад мондагаанд. Барои ҳамин Бартомеу нарава, Барселона пеш намеравад. Ивазшавӣ дар кора, ҳам дар роҳбарият, ҳам дар состав. Тимо Вернер кай ба Ливерпул мегзарад? Дар бораи Тимо Вернер ма дар канали 11 гар гуфтам, Ливерпул намерава, бародар. Ливерпул намерава, Тимо Вернер Челси мегзарад. Ира чанд сомонаҳои машҳури ҳам бритонӣ хабар додан, ҳам олмонӣ. Гризман дар Барса намешавад, метарса озод бозӣ кунад. Гризман дар Барса мешавад, просто Гризман ҷои Нито да бозӣ дорад. Гризман бояд десятка ва вообще ҳам дар сборни Франсия, ҳам дар Атлетико Мадрид Гризман агар бисёри шумо агар сони бозӣ карда бошед, АПЗ бозӣ мекард, атакующий полузащитник. Ира дар бисёри тренерон футболиста десятка мегӯянд. Дар десяткаи мо дар Барселона ҳозир Месси бозӣ мекунад. Ҳозир Гризман қати Месси барои ҳамин наметавонад дар як ҷо бозӣ карда. Каутиньо ҳам ҳамин бояд десятка бозӣ кунад. Роҳбарият барои чӣ хеле бозингароро мехаранд ки дар ҷои Месси бозӣ мекунанд? Ман ҳайрон мешавам. Ё ки дар пеш бозӣ кунанд шавад. Барои ҳамин Гризман аз Мартинес 100 мартиба беҳтар аст. Ака мегӯянд Месси бозӣ намекунад рӯзи 13 роста. Дар бораи Месси ман гуфтам уже бародар, павтор тамошо кун мебинем. Ака Артура мефурӯшанд ё не? Артур вообще отказ кард. Дар бораи Артур ки бисёртар Ювентус меравад, бо Пьянич мешава намешава. Вообще бо Артур отказ кард ки намерава ягон ҷо. Падараш ҳам тасдиқ кардира. Дар бораи Пьянич агар бисёри ҳозир савол доранд дар бораи Пьянич ба ин рӯз хондум Ювентус шарт мондааст ба Барселона ки агар хоҳад то рӯзи 25 бихарад, то рӯзи 25 июна Пьянича, то барои гуфтугузор кушода аст. Агар не, то дар дигар даста мефурӯшад. Барое ки ба Ювентус пул лозим аст ки то ин ки дар дигар трансферҳо ки дар рӯи хатти трансферҳои Ювентус аста ба мо сарф кунад. Барои Барселона ба гуфти ҳамун Сомона 15 рӯз дигар вақт дорад ки Пьяничро банда накунад. Ман боварӣ надорам ки бо Пьянич шартнома мебандад. Барое ки ман намедонам Барселона чӣ каста охи. Ӯ коллексия ҷамъ дорад дар полузашита. Аз ба ҷое ки ҳимояро соз кунад, ҳамларо соз кунад, вингер дар кора, ҳимоятгар дар кора, ҳимоятгари чап дар кора. Намедонам ки чӣ каста. Шеф, ман ҳайрон мешавам. Чӣ ба Артуро Мелоро мефурӯшанд? Всё уже Артуро Мелоро намефурӯшанд. И ҳамаш як ҳафтаинам хел, 2 ҳафтаинам хел овозаи сахт буд, новосии сахт буд. И худаш Артуро отказ кушид. Всё. Дембеле чӣ шуд ака? Ҳамин саволои берӯз ба кеф бисёртар дар чашм меафта. Варое ки як савола 3-4 бор менависад. Дар бораи Дембеле бародар, Дембелеро Барселона фурӯхтанияе 100% фурӯхтанияеша. Ман гуфтам шуморо ки Дембеле мехоҳад ки як борга травма гирифта буд, дар Қатар тавбат гирифта буд. Ҳозир Барселона хоҳиш кардааст ки як бори дигар Қатар роиш кунад. Ман намедонам дар Қатар ӯ чӣ кор мекунад, вечеринка мегузаронад, кайф мекунад, чӣ кор мекунад. Мега Қатар роӣ кунад то ин ки тавбат гирад. Қатар дар тавбат куниш маъқул шуда ки Барселона отказ кард. Барои ҳамин рӯз хабар хондум ки Барселона мехоҳад Дембелеро фурӯша. Ва ман зид нестам Дембелеро фурӯша. Барое ки Дембеле талантайҳо, истеъдоди хуб дорад. Не ки як ним сезон зиёд дар тавбатхона бигзарона. Хеле бозингар бо маоши баланд дар кор нест. Хубтараш фурӯша бо нархи баланд ки ҳозир шанс дорад Барселона. Барои ҳамин фурӯхшаша ягон бозингаре хара ки вообще травма нагира. Салом алайкум ака, дар мухлисои канали беҳтарин Барса чӣ салом бугӯ. Салом Узайр Эшонқулов, ба то ҳам салом. Дар бораи трансфери Исолаи Барса гавза. Трансфери Исолаи гавза кия охами бисёртар Неймара дар сомонаҳо Леви Зашидника ҳимоятгара полузащитник кам-кам рафтсай. Дигар ягон мавзӯяша трансфер нест. Дар бораи трансфер ки сразу ман барои шумо бародаро видео мекунам. Бародар, салом. Ҳамин Гризманро мефурӯшанд ё не? Гризманро намефурӯшанд бародар. Гризман дар даста места як сезони дигар. Дембеле Гарения бозиша. Ман зидди Дембеле ягон чӣ надорам бародар. Дембеле, ман ҳатто Дембеле агар травма нагирам, Мбаппе дида беҳтар месозам. Не ки
руш сафед травма мегира. Охи травма ки мегира одами травмадор дар кор нестай. Нашо тупи тилои гап зан чӣ мешава? Он кас мегираш нашо тупи тилои бародар то лигаи чемпионон нагзар. Нашо тупи тилои ягон хабар нест, барое ки тупи тилои ай чӣ дида мешава, ай лигаи чемпионон ки мегира ки намегира. Барои то моҳи август ҳозираш да хапай. Салом брат, медонӣ чӣ барсар президент фурӯхтан дар кор аст? Салом брат, медонӣ чӣ барсара президент фурӯхтан дар кор аст? Агар фурӯхтан меши президент ҳама мефурӯхтам. Вале нашо тупи тилои гап задам. Бародар худат фанатики, ман фанати Барселона, мо фанатики ҷон бародаро. Дар бораи Ракитич гап зан. Ракитич, дар бораи Ракитич азамат тиҷи наиса. Дар бораи Ракитич бародар, Ракитича хонохо мефурӯшанд, нигоҳ накарда ба оне ки Кике Сития мехоҳад даста ора нигоҳ дорад, не ки барои Барселона пул лозим аст. ҳозир вақтиш ҳаста ки фурӯша Ракитича, барами фурӯшаша, барое ки соли дига ӯ бепул мера, барое ки шартномаша Барселона беинам дароз намекунад. Ана Севилия ҳамин чиза жда дорад ки кай соли дига Ракитича ҳамчун агенти озод бепул бигира. Ана Барселона мехоҳад ки ҳатман ин сол фурӯшаша Ракитичи хича мехоҳад ки дар Барселона бозӣ кунад то охири карьераша. Гуфти гапо як-ду сезони дига шартномаша дароз кунад ки Барселона зидди ияй. Ракитича хубтараш фурӯша. Ракитич ранги мисли ҳарвақта пешина бозӣ накардестай. Аз пасое ки вақтиш дальни пасо медод бисёртар ҳуй мешид. ҳозир ягон чизи хича бикунам метарса бикунам. барои ҳамин паси кӯтоҳ метиҳад, хеле оз дар кор нестай. Брат, дар бораи Тер Штеген гап зан, шартнома баст. Дар бораи Тер Штеген бародаро, Тер Штеген худ интервю дода буд як-ду рӯз пеш. Дар бораи ҳамин шартномашам гап зан, журналистҳо пурсида будам. гуфта буд ки мо бо Барселона хуб муомила кардем, хуб гуфтугузор кардем, не ки вақте ки коронавирус, вақте ки ҳамин пандемия чизо сар шид, ба муҳлати кам гуфти гапо кай ки тамом мешад, ҳамин гуфтугузорро манъ кардем. ҳозир ки ҳама чиз тамом шад, гуфтугузор мегзара ва Тер Штеген худшам мехоҳад ки дароз кунад. Барселона ҳам ният дорад ки дароз кунад. ҳозир цели асосии нақши асосии Барселона и дароз кардани шартнома бо Тер Штеген бо Месси мебошад. Ака Каутино чӣ хеле Сетиян да маъқулай? Дар видео пешина гуфта будам ки Сетия интервюша хонда будам ки маъқулай да Каутино да боварӣ дорад ва Каутиноро дар состави асосӣ худаш мебинад. Ба хелом мехоҳад ки дар ползашита истифода бара. барои ҳамин ака дар бораи Малком гап мезадӣ. Дар бораи Малком хулигани Кубод чӣ гап занам? Малком фурӯхтагия дар зени души қарор дорад. Малком уҷо бозингари мо нест. Онанара мехаранд яксиён не. Онанара намехаранд. Гап дар ия ки агар варатари дуюм нетора фурӯшанд, ба ягон варатар мехаранд. ҳозираша дар бораи варатаро гап нест. Акай Муҳаммад, илтимос эфирта сахранӣ кун, баъд тамошо кунем баъзур. Гап нест, эфир сахранӣ мешавад, будроин ҳатман тамошо кунем. Бале, гуфтан ҳамуна бародаро дар он комментария ссилкаи барои дастгирии канал, барои пешравии мо, что видео тез бурад, дар он ссилка будроен. Просто будроен, хабар бигирен, бо буброя метонем. Ака Барселона дар трансфер киро мефурӯшад? Дар трансфер Барселона киро мефурӯшад? Саволи хуб аст бародар. Барселона Ракитича фурӯшад. Зид нестай бо Видалам ҷудо шава. Зид нестай бо Самеду ҷудо шава барои пулаш дар корай. Зид нестай Жуниор Фирпоро фурӯшад. Зид нестай Умтитиро фурӯшад. Бо кия да уҷада пеш ҳозир Дембелера мондагия мефурӯша. Ай ҳамлагар бо кия мумкин агар заруршам шавад Суареза, мумкин агар заруршам шавад Суареза мефурӯша. Ана дигар бозингароне ки ҳастанд Де Йонг ё ҳамашон сахранӣ мешаванд дар Барселона. Дар бораи Самеду гап задам бародар. Аёд набурад дар ин бора ман ҳатман бо шумо суҳбат кунам. Самеду қатъи Роберто мехостанд Манчестер Сити бихара. Манчестер Сити отказ кард ай харидани ҳам Самеду ҳам Серхио Роберто. Так что метавонед спокойни бошед. Самеду ҳозираша дар даста места. Видал гап задам ку Видал мехоҳад дар даста беста. ӯ ҷокери моай ин сезон беҳтарин сезон гузарон. Хеле лидери гуфти гапо питбул мода дар корай. Дар ҳар як дастаи Барселона хеле дар корай. Бра шартномаи Пике то соли чандум то соли 2021 ай то соли 2021 шартномааш ба анҷом мераса. Ака дар бораи Артуро Видал гап задам. Ака дар бораи Роберто гап задам. Дар бораи Роберто ҳам гап задам. Тер Штеген ҳам гап задам. Ака салом сози ҳамин Каутино чӣ мешавад? Ака ҷавоб ди акаҷон ҳамеша Аллоҳ ёрат боша. ҳазор раҳмат. Дар бораи Каутино гап задам бародар. Эфир сахранӣ мешавад, тамошо кун. Дар бораи
бо кия бародаро? Бародаро ба як ака дар бораи Мартин Брейтин газан дар Барселона местаёне. Мартин Брейтин ба хелом дар Барселона места агар то вақте ки агар кира нахарад, Мартинеза нахарад. Мартинез бихара ояндаи ӯ пад вопрос мешавад, барое ки чор ҳамлагар мешавад уже дар кор нест. Чор ҳамлагар дар як позитсия чӣ дар кораи Брейтвейт, Суарес, Мартинез, Гризман. Хай Гризман наметавонад ис истифода барад. Брейтвейт метавонад дар ҷои Гризман бозӣ кунад, дар ҷои Дембеле ҳам бозӣ кунад. Барои ҳамин хубтараш Брейтвейта нигоҳ бидоранд. Брейтвейт худаш ҳозираш дар тренировкаҳош ман нигоҳ мекунам, бисёртар ҳамуро аҳамият медиҳам, барое ки ман дар интересни ҳамчун бозӣ, ман бозиро кам тамошо кардам дар Барселона, як-ду бозиша тамошо кардам. Ман бисёр маъқул шид. Мехоҳад кӯшиш мекунам, хеле бозигароне ки кӯшиш мекунанд дар майдон дар Барселона, ман маъқулай. Баъд тренери физикии Барселона ҳайрон шудае ки дар таво машқ кардаги, дар таво ҳамин самоизоляция дар хонааш машқ кардаги ки дар физически формаи беҳтарин Брейтвейт қарор дорад. Ҳамаи ҳамун бозигароне ки Барселона, Брейтвейт дар формаи беҳтаринаш қарор дорад, барое ки ӯ мехоҳад ки хича нишон диҳад дар Барселона. барои ҳамин бо интервю метиҳад ку интервю пешниҳад дод 3-4 рӯз пеш, агар бисёритон мумкин дар ВКонтакте Одноклассник хонда бошанд ки гуфтагия ки ба монанди ман ягон бозигаре нест ки ҳамчун физикӣ кор кунад. Ба ин хеле бозигаре ки ҳамчун физикӣ кор кунад, ба монанде ки Роналдо ҳамчун физикӣ кор мекунад, ку инам хича нигоҳ мекунад ҳамчун физикӣ. барои ҳамин Брейтвейт хубтараш дар Барселона биста, ман маъқулай. Барои Месси гап задам. Суарес хад Дембеле бозӣ мекунад. Суарес бозӣ мекунад ки Дембеле бозӣ намекунад. Дембеле травмаш ҷиддие. Ҳамин трансфери Неймар мешавад ё не серияи Туркия гузаронда трансфери Неймара бародаро кай ки хабар шуд мегӯм онан видеои охириро бидоед дар бораи трансфер ман чӣ гуфта будам. ҳамном ҳамин қадар саволо ҷавоб метам, як бор номи нагирифтӣ. Ох ман дар Барса тиҷи ном намегирам бародар, дар 11 бозингар. Братан Лангле чӣ гапай дар бораш гап зам? Лангле дар Барселона места. Барселона нияти сохранӣ кардани Лангле дорад. Чӣ гуфтаем будем бародар? Бо шумо як чиз дигар маслиҳат кардаем будем ки бародаро рубрика мекушом, рубрикае ки шумо бина бисёри саволои шуморо ман ҷавоб дода наметавонам. барои ҳамин бисёр саволое ки нофаҳмоед дар бораи Барселона, дар бораи трансферҳои политики Барселона, дар бораи роҳбарият, дар бораи бозигароне ки мехарам мефурӯшам, дар бораи ҳамин чизо нестай, рубрика мегузаронам дар канал мепартом. Шумо саволоро дар поён бинависен. Вақте мепартам шумо дар саволот бинависен, ман видео мекунам. Видео мумкин 10 минут шавад, мумкин 15 минут шавад, мумкин 8 минут шавад. Дар видео ҳар як саволе ки як бор омадаги ҳамун саволо чанд бор омадаги як бораша мехонам. дар бораи ҳамун савол фикр ақида хондагӣ дар сомонаҳо хондагиёро дар бораи ҳамун бозингар гап мезанам. Так что интизор бишен. барои ҳамин айспас иншоалло пеш менавишем бо дастгири шумо. Кадом бозингар аз академияи Барселона ба главни состав дохил мешавад? Илтимос маълумот диҳед. Солмон Ҷунонов бародар савол додаем. Бародар дар бораи академия гап назанем, дар бораи академия гап мезанем. аз академия мехоҳад Кике Сетиен истифода барад. Рики Пуч, Алекс Калядо агар бисёртон мешанасе, баъд Алекс Калядо вингерай. баъд агар Тринкао биёд, Тринкао хай академия неста. баъд ҳимоятгар дора Араухо. баъд як ҳамлагари дигар дора Мончу, капитани дастаи Барселона биёй. ӯ травма гирифт на қадар пеш. ҳамин бозингароро мехоҳад истифода барад. Нашад академия Миранда дорад Заштиники Леви дар Шалке ҳамчун иҷорае. Шалке мехоҳад иҷораша дароз кунад ва Бетисам ҳавасмандия медорад. дар бораи академия бо як бор дигар мегӯм, бисёри бозингарони академия Бетис, бисёри дастаҳои испанӣ мехоҳанд ҳамчун иҷора бигиранд ки ҳозираш дар Барселона хапай. Агар ягон позашиник ягон ҳамлагари дигар бихара, мумкин ҳамун чи истифода бурда бозингарони академия як сола ё 2 сола дар иҷора роҳӣ кунанд то ин ки опити бозӣ бигирад. Барселона гуфтаистам. Бародарон, умедворам ки дар саволое ки нофаҳмои шумо хело ҷавоб додам. ба ҳамин прямой эфир ҷавоб видеои навай интизор шавем пага ё пага мумкин рубрика сар шава. ҳамин бародар бисёр нависеста Арда Туран мурда зинда. Арда Туранам мефурӯшанд уже всё. Ба Арда Туран всё. ба канали Реал ТВ кай онлайн трансляция илтимос ҷавоб диҳед. канали Реал ТВ айман аст бародар айду дар майдон ТВ нависен. ҳамин саволоро битенша мумкин ҷавоб диҳад.
боқӣ дар амони худо бародарон, худо нигоҳ кунем одамое ки дар Тоҷикистона, одамое ки тамошо накардан аз аввал трансляцияра прямой эфира будуроин сахранӣ мешавад, тамошо кунем. Худо нигаҳбонтон бошад. Дай.